Накардем. Тамом кардем. Тамом кардем. Салом алейкум, бародарон. Мо як гурӯҳ бачаҳо аз Нижний Новгород, як бародари азизи мо, мо як гурӯҳ бачаҳо шиштагӣ шуморо тамошо дорем. Саломат. Мо день рождения дора бо номи Дустмурод. Ҳамроҳ табрик мекардем, бисёр хурсанд мешудем. Бо номи Дустмурод, Дон Жуан. Дустмуродҷон, братан, Худованд умри Раҳмат, дарози раҳмат, бедарди раҳмат. пурбараката ба тоат ато фармояд. Худоҷон дар шаҳри ғариб ҳамаи шуморо, умуман тамоми мардуми шарафманди Тоҷикистон аст, тамоми тоҷикои кулли дунёро, ки дар ғарибӣ кор ва фаъолият мекунанд, барои ризқи рӯзӣ рафтагианд, ҳамаи шуморо Худованд умри дарози бедарди пурмубаракат ато фармояд. Худоҷон, бою ба давлат чен, кисон пури пул, ватан биёен, ватанро обод кунем. Худоҷон, 100 сола шавӣ, Дустмуроҷон. Ман мухлиси сахти Ганҷинабону ҳастам, мегӯям.